дар ноҳияи кушониён як сокини ноҳия падари арӯсро баъди баргузор кардани маъракаи дар тӯи арӯсии духтараш ҷарима карда. таври доистонии кӯли Тоҷикистон мегӯяд, Пардаев Ҷалғаш Буриевич, сокини ноҳияи Кушониён, талаботи моддаи 10 банди 2 қонуни Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Тоҷикистонро вайрон намуда, 10 ноябри соли 2018 аз соати 19:00 дар манзили истиқоматиаш бо даъвати хешовандон ва ҳамсинфони духтараш Матлуба Пардаева тӯи арӯсии чойгаштакро бо додани зиёфат барпо кардааст. рӯзи дигар бошад 11 ноябр аз соати 10:00 то соати 13:00 бо даъвати ҳамсоягон ва хешовандон маъракаи тӯйро бо додани таом гузарондааст. прокурори ноҳияи Кушониён аз рӯи ин ҳолат нисбати Пардаев бо моддаи 481 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Тоҷикистон парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии оғоз ва барои баррасӣ ба суд ирсол кард. бо қарори суди ноҳияи Кушониён Пардаевро ҷарима намуданд.